Сарпарасти кулл ташкилоти амонатии қарзии хурд «Эмин сармоя». Дигар мушкили молиявӣ нест. بچه کوبی بکششه؟ اول عرق کار داره ده بک شما رو کش عرق کش مال ما در کش داری شوخی کسی بکش آخی ابو جان داری سنس کش تو داری گوه آخی خدا سر نزن آخی ای بچه حسن و حسن تو را اگه چی دادگیه بکش ای خاک خلق دادگی نه این بکه دو جوشا کلون شدگیه جونی چی داره این؟ خیر سر ختامه خریبامی درخت زبا ها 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 کش اومد کش بکش یا تو بکش اومد ای بچه کو بکشی شوخی قریب آمده اگه بچه قریب آمده از دیگه بزن کشتیشه ای ای گوخ ممبری همی را بخی روز میکشی گوخی نه نخو بیار در بالای همی بزنی ای عمر بود سودت میکنه این همی پشت پنجره جوت های این کلینت پاسیانی مرا زد کشتی بی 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 دفشت گیریه نکن گریه نکن خدا راست بگو اگه این کار علیق با پشتی ای دفشت بگی چند هایتلی را بردار اینجا وقتی بنگی تای سخری شون قدم بیا یordam بیا اینجا گم شو بگی شو بردارش بکشش بردار بردار ما ترا گفتیم که او طرف بکش آزی بستان آخه یه صغیره ما ترا نگفتم که او طرف بکن بس هم جا سطحی 104 بانون تای 104 چیه بگو از درم برا با میفهمی 104 چیه یه سال بینیم چه بین آخه تست بین آخه دکتری ت بود این سوزش بین کو چه خیلی وضعیتش این دست پوچش یخ کده ایره بی تمام بود کده ای چی گفتنی؟ Тамом кадаги дига. Миёна сахт банда буд. Родной? Сағира, ту ягон чиро мефаҳмӣ? Чӣ ма намерасим? Сағира, 104 хуб аниқ банамта. Гӯшай пешу рост мекашам. Ҳайталирамон ба ҳоли худаш бирава. Ту дар инҷа зиндагӣ намекунӣ. Ин шаҳр пеши гӯят мера. Ҳаёт масӯзон мегӯям. Ҳамин хонаҳоро ям маслиҳат кунем, сари вақте бигирем ша. Чӣ гуфтани ту хариданӣ? Я нархш кунем бигирем шо, хай дига бегона шуд. Дорӣ ту хона харӣ? Ҳая ҷо ҷамъш кардем охи. Сағира ноиб мекунӣ, хонахаро мегӣ бо? Ин қадар замино ҳайф мешавад, мерам маслиҳат кунем, мегирем шад дигар. Сағираи пойлуш? Шуморо ба сам задӣ, ту хотир сағираи пойлуш. Ту духтара гирифт, ту гирифт, сағираи пойлуш. Накушум та. Ва кира дода биҷа. Ман дига ҳамун пойлуша набинам дар хона. Санга кайохи. Чо кардӣ? Пишти сара қапидести соз ёхи? Ягон ҷо дар накардеста? Не, ҳама соз шуда. Я брая ова чоя биёр, нумгуна суткара биёр. Соз ёхи? Ям дарахта гуфти ёхи, ман тура гуфтум у тарафе, у тарафе. Ҳаму шамолш чапат карда. Биёем чоя бизан. Хай хора инҷа кам тараги истироҳат кар. Ту сиғира, ту инҷа биё. Ту ҳамин ягон чиро мефаҳми ҳаёба? Охи, аз ях када и ай. Рута сиё ях да када. Шабат хайр, Амира. Салом. Чӣ барма? Илтимос биё рав ки дилим гуфтеса ки ози бо ҳавай мебиёя. Кира мегӯ? Дига кӣ мебиёя? Ба фикрам ту мошин такофтести, а? Ҳо. Мошин та беҳуда нако. Чӣ ба? Барои ки эвакуатор бурд мошинта. Чӣ ба мошини мара мебарам? Барои ки дар ҷои хато мондагӣ. Биё биши барма. Не. Не, ман такси заказ мекунам. Амира. Лабай. Дар кор нест. Монам як равита? Ни соат ними шав. Ту дар ними шав ту мошин намеёвӣ. Ҳавора би хинита. Уно апараби як соат шуда ҳамиҷа мошин наёфтеста. Биши барома. Не, ман такси заказ мекунам. Мардум чӣ фикр мекунанд? Чӣ фикр мекунанд неё? Биё как дӯст биши матра баро. Илтимос не нагӯ. Как дӯст. Ҳамчун дӯст ман розиям. Фақат ҳамчун дӯст. Тамом. Ман худам беринам хунук шудай. Нафаҳмидам. Чиро нафаҳмидӣ? Чӣ ба шумо дар иҷа ховем? Дар куҷо хоб бош? Шумо имрӯз дер омадаен хонаку. Барои ҳамин ҷотон замина. Ман дер омадам? Маслиҳат чӣ буд? Худат нагуфтӣ ки аями да касе охирон медроя, да замин хоб мерафт. Ака да замин хоб рафт. Хай хоҳӣ холия ҷо толиям. Хинам кардиники. Ихе намеша. Чӣ ба намешава? Мешава. Ина масалан, агар ман ай саҳар то бегоҳа дар хона бошам, лекин баъди ту даромадӣ ҳуҷрамон, ва дар замин хоб меравам. Ман дар хона будам ку, ошхона обор карда доштам, косаву табақ шудам. Вай вазифатай, фарқ надора вай. Ҳисоб нест. Оли бестин. Мо куҷо омадем? Амира, як дақиқа ман бародарро ҳозир мебинем ё? Мешавад? Ша бародар, саломатиётон чӣ хел? Чо кардем? Ҳечи. Дер накардӣ бача? Ку соат табин, ку соат 12 чанд дақиқа монда? 10 дақиқа дига мондага. Ай 10 дақиқа ҳеч кор намекуна. Мошина оварда, калита наметӣ? Мошина овардам, лекин калита наметам. Чӣ бабтум ту? Шарт карда будем. Шарт карда будем, дуруст. Лекин як бор пеши мошина аҳамият те. Чӣ хел? И ҳамун духтар? Ба фикри ман ҳамун духтара. Аниқ? Аниқ. 100% ҳамоа. Чӣ хел ту гуфта будӣ ки шарта брида наметавона ку? Дили марама и пур набуд чӣ хел кора кард, манам ҳайронам. Шарт ҳар дуд бой дудагиен. Гапи бисёр дар кор нест. Шумо ҳар дутон ай ман хабар ждат мекунед. Ман аҷали ҳар дитра метам. Тамом? Бози ҳар дитра дар шабои нағз шабгардиро кам кунед. Мадарои сафед. Бобо, ҳамин мегӯм ки як иқтум меку, қалингай, че туй қалинга? Қалинги туй. Қалинги туй. Дар ҳамин телефон ҳамин қа мегирам, скачать намеша, намегзара. Отаго, дар телефон намеша кнопшин охи. Намеша? Не, бояд сенсорни дар кор. Сенсорни. Оли ташкил мею ба гузарош, майлаш? Худо. мегӯм ягон чӣ бигӣ? Ягон чӣ бихӯ? Ҳамин қатъи думодат фушфуш мекунӣ ё фушфуш мекунӣ, а? Агар ҳамин думоде ки бадили боша, фушфуш мекунӣ. Ина хонаам гирифтӣ. Мегӯм аку камтар мебинем, а я дигара. Ёд мекунем тавора. Аку қаёдам намекунӣ. Ҳамин монам ба ақлӣ кардем. Ҳамун ҷура чӣ ном дошт? Қудратулло чӣ кора буд? Қудратулло СКС релтор. Ана вай. Ҳамин ҷураи ҳамин думод дар ҳамин ҷош иҷора шинондем одам. Ош. Қадата пишза. Ош, ош, ош. Ҷиян, эҳтиёт кун. Ҳамин об беҳад гандайда. Нон гира ҳеҷ гам надора. Ҳамин об нагира. Об гира беҳад хайфайда. Ҳамин эҳтиёт кун. Об эҳтиёт кун ки нагира намонад ки оҳ. Ана бихел. Ҳамин 5000 мети охи. Ҳар моҳ. Ҳар моҳ. 5000 сомонӣ кира киштай? 6 моҳа пешакӣ дод буд. Ҳамона бесоҳиб нестем. Хона дар дорем. Ина хонаи дари шумо, хонаи дари мо. Ҳамин духтари мо, духтари шумо шуд, бачаи шумо, бачаи мо. Ҳамин қида шуди ҳам як оила мешид. Га чӣ мешад? Шумо биед, тарафҳои мо биед. Фақат як мо набием охи. Шумо ҳам биед, ҳамин Тоҷикистоно биед. Ҳам рӯзи истироҳатон як рӯз ним рӯз биям, як дам гирифт, дарё рада худам. Бигӣ охун, бигӣ. Гирифт. Бигӣ. Ҷия, гир гир аққота гир хир нашава гире. Мекам о шейтиёд ай самуса гире, самуса қати. Самуса қани мегирам, о мегира. Гир. Ҳамин хона гирифтем, биҳад мо қувват, мо дилам ба қувват шид. Анака ҳамин мегӯм ки Худоҷон, ҳамин як хонаи дига ёрдам кунед гирем ки 5 10 ҳазор мешавад. Аки ҳамин кори ин бизнес мегӯянд, чӣ мегӯянд? Бизнес мегӯянд, тағо шумо ростига бизнесмен зур мепромад. Агар ягон кас пурса ки чӣ корае, натарза бигем бизнесменам. Бо мепурса бизнес чӣ? Бигем ки недвижимость қати саркор дорум. Ман ҳамин хеле ният, ҳамин домод гапи зур гуфт. Ҳамин недвижимость ки ман қапидагиам. Инак як хона гирифте доди яко. Инак бо як хона дига ёрдам мекунем медоди, ду хона мешид. Ина 5 5 чанд мешавад? 10 ҳазор мегирифтем. Ана агар бо як хона дига ёрдам мекард, сета мешид. Ана ки мега ҳамин аскар, ҳамин кадом аскар бошад, мега мехоҳад генерал шавад. Ман бизнесмен мехоҳам бизнес калонтар шавам. Ҳамин кори қабиду то охира курқа мекунам. Ҳамин ба дигар нигаҳ намекунам. Бовар мекунӣ? Мегӯм ҳамин заб шӯхӣ, ҳа? Не, ман ҷо шӯхӣ, ман ҷиддӣ мегӯм охи. Ман ҳамин қасам мехӯрам. Агар то ҳамин то 10 хонара нагирам, ҳамин агар иҷора наширам, ҳамин нома ҳайфали нома мегардонам. То 10 хонара мебарам ҳамина. Ана ҳамин хел ниятҳои ман. Худоҷон. Сангали? О, Сангали! Сангали! Э, бачаи қату файрод кун. Ма овозма ҳайф намекунам. Эй, неки. Сангали! Оҳо, лабай, биё. А, бача, биё, мурдем ай интизори охир. Биё, чой хӯрем, бачо. Раҳмат. Чӣ хел, нағзи сози тенҷи? Ҳа, чо кар була удануш кишо? Хафай. Яъне ки хафаем. Чо кардам бо ки шумо ҳама хафа мешед? А, бача, хита гирифтай, авторитет хита искеси, чанд вақт шид наметои дар ягон ҷо, ягон хона намонд. Ай магазино саркагӣ ҳамаи хона гаштем, Сангали нест. Кӣ гуфт ман хидма авторитет гирифтам, чӣ хеле чӣ? Мо ту дар ягон бегонаи? Не, охи, ман кор доштам, як рӯз ҳамҷода будам, телефоном просто вайрон буд. Чӣ хел вайрон буд? Шунидем город мерафтай. Майли ҳамаи. Мо ай кая я ҷояем? Як саволи оддӣ. Ай гудаки мо? Ай гудаки мо? Як попшира се каса мепӯшидем, як нона се каса тақсим мекардем. Охи? Ҳам хел буд? Ба чӣ шуда? Аммо ҳозир нест. Надидестем. Ду рӯзе ки қатъи абу гаштаести, хита гирифтаи, и қафандат кард, қафребат кард, дабарат кӣ буд? Мо. Даи ҳозир ту дабари ӯиву моро на нигоҳ мекунӣ, на дар телефономон ҷавоб метӣ. Охи, гуфтам телефоном вайрон буд, хай ҳаду бор шаҳр рафтем, охи кор доштем, бо ин омадем, ҳамин ҷа дем, охи. Мо қатъи шумоем, охи бо. Да ҳамин ҷа як бор намебинам та. Да петачокомо намебинам та. Ҳамин рӯз омадам ман, охи. Гиргир дидам беабу гаштай моро нигоҳ намекунӣ. Бо мега чӣ хафа шидаин? Шаҳрравак. Ҳа, тағо? Чо кардем? Почотон лангида гаштистен? Ба сартона повестка омадай чӣ бало? Э, ту доди ман чӣ мекардӣ? Эй, рафт бачата хоб кун, нисфи шаб ранг бесои бедорай, фаҳмидӣ? Ман фақат шуморо дидам, рости гап дилам дар шумо сӯхт. Дили ту барои ман чӣ месӯзад? Ту дил барои худат сӯза. Рав хона кун, дар кун, барои ин бачата ина як ота ёфт, фаҳмидӣ? Шавҳарат ина бини, кӯдака ина бини, ина бин. Ё ҳоли кӯдако нисф шаб кӯдака хоб накунӣ ту. Шумо дар ҳаёти шахсии ман чӣ кор дорен? ҳаёти шахсии ман кай мешавад? Вақте ки хона дорӣ, дар дорӣ, шавҳар дорӣ, шахсӣ мешавад. Дар шахсӣ чӣ дорӣ? Ин ман ҳамин нигоҳҳои акати ягат мехонам дар дили ҳама задагӣ. Фаҳмидӣ? Хонаву дар кун, ана шахсӣ мешавад. Та ҳаёти шахсӣ чӣ дорӣ охи? Ҳаёти шахсии ман. Не кӯдак ҳамин соати шаба бедорад. Як одаме ки худаш дар ба дари хонаи мардум гаштаистай, шиштай дар бораи ҳаёти шахсӣ мада гап задаистай. Шоҳрухҷон, биё бачам раем хоб кунем. Ӯ қабу ғамма доду тари кард майла. Чӣ хел ту Акай Шомурода дар ҳаққаш утарӣ мекунӣ. Ӯ мардак тара калон кадай. Дар дарани банка шира додай, калонат кадай. Дар ҳаққаш ҳамтари корора мекунӣ. 7.5 моҳа таваллуд шидагӣ. Ҳамун мардак буд ки ту ҳоз дар бари мо ростӣ. Ҳамин гапҳоро Шомурод гуфт шумода? Не, дар таърих навиштагиам. Бо кӣ мегагани? Тоба. Хай не, савол. Ҳамин Шомурод ай худмон чанд сол калонай? Я 8 сола, 10 сола. 9 10. Ва чӣ хел мана калон карда ки вай худаш гудак буд вақти мо таваллуд шудам? Э гапа ҳарси набар гудаки 5 сола ҳози 7 моҳара калон мекунад. Ту бо ба мара гап та дурӯғ та мебинани намехӣ. Ту нахуд Шомуроде ки ҳар рӯз дурӯғ мега, ту вай бовар кунӣ мара не? Дурӯғ мега, намега, говора личени ки истайҳоидани. Чӣ хел личени кардиста? Ҳеҷ личени намекунанд. Вақте ки мебинанд намешава, гарданша гир мега. Ай личени ай? Пир нагӯ. Хита дурӯғ рост дар иҷа рост нака ба мара. Мо ҳама ҳастему қасам ёд кардем, қасам хӯрда будем. Ки то ту зан нагирӣ, мо намегирем. Ай пушти ту шида, на та мара зан мета, на ира. Ба манам зан нагирифтам ку. Багардум думи абу город ба город. Мо дар иҷа багардем, кай санга ки мо меян, қатъи мо дар иҷо мешина. Та ҳамин дунёро агар хеле як тараф дамонанд, ҳамин гулияҷони маро як тараф дамонанд, ман гулияма интихоб мекунам. Ма дар ягон чизи дунё интересни неста, фақат ҳамин гулияи худам бошад. Та ҳаёти май. Как говорят, жизнь без тебя, асал, как этот нахуд шурбу без нахута. Ҳамин ҷони ма. Ҷони ма, ака иҷа иҷа деҳа неста ёзи, иҷа деҳа сити шидага, қишлоқ сити. Иҷа даим дар кор боша, барои я асабнияк месозам. Ту гули охи гулияҷон. Ту гули ӯ дастакҳои нозанин та дар оби хунук намезанӣ. Дар кор шава як служанка мегирем та охи. Ҷони ма, хай ҳеҷ гап не, хай нашидак мефурӯшем. Хонара мефурӯшем, ҳавлира мефурӯшем, мерем Душанбе. Хона кира мефурӯшӣ? Абу? Хона кира мефурӯшӣ? Ҷони ма, перезвоню. Ин гапзаниҳо баланд баланд ку, ту хона кун бафурӯш. Та ман даҳан намепурсӣ, дар кор шава, ман худам мефурӯшам. Фаҳмидӣ? Родной, хай одам омад, салом алейкум. Чӣ родной? Хай ман хона мефурӯшӣ ту. Хай додувой не, хай ман иҷа ҳақ дорум. Ҳақ надорум. Ту ҳақ дорӣ. Хай ба чӣ? Неги ту хона фурӯтан ҳақ надорӣ. Падари ман ҳақ надора иҷа, ҳақ надошт. Ту дора, чени худаш ҳақ дора. Фаҳмидӣ? Ҳам ту ҳақи падара ман дар ту метиём. Ба хона намефурӯшӣ ту. Мо дар кӯча зиндагӣ кунем ба. Ман нагуфтам ки кӯчада зиндагӣ мекунӣ. Хонаи худ ман ҳаққи худ ман мефурӯшум. Хон ҳақта ҷудо кардӣ, ман фурӯш мефурӯшиш ту. Ба гиҷо мебарӣ бурдан ҳақи ман. Хай шид шид родной, ҳамин хона дар дай худат. Ин хона хар буд, кӣ будӣ? Келин охи, арӯс охи. Ба дей чӣ қад хона мефурӯшӣ мегӣ? Не хай, аки мегӯянд ки дил ё қанд бихӯр родной, ҳамин намефаҳмида. Ҳамин дурӯғи маслиҳатомез беҳ зирости фитнаангез. То баъд шӯхӣ шӯхӣ хона нафурӯшӣ ки баъд бехонам дар родной, аки ма оқан одам аки. Хай ҳамин хел намефаҳмам. Киҷо омадӣ? Охи ай шаҳр омадам. Соза тенҷай? Ҳама тенҷи амонӣ. Ҳамин фуш фуш мери шаҳр меоӣ дига, ҳамин духонбонӣ ҳамун зайка дига, э гӯш ку, ҳамун телефону дар ҷои айфона ҳайвон чӣ буд айфони? Ай ира нав гирифтам родной, 16. Нав гирифтӣ нав? Ин 16. Ҷим 16 нав баромадагия. Вай шам буд дигариш. Дигариш 15 15 ма мегӣ. Дар куҷо вайш? Ин ай 15 телефони пешинам ай. Ана ай 15 мада дар корай. Ҳай мада дар корай. Чикор мекунӣ ира? Ира ма ҳамун шогада ваъда кардагим. Да ки да? Сангак да охи. Сангак ҳам бача Ҳасани каду да? Эва сархай хеле телефон шава ту. Да хоб ман родной модари ту давай бача Ҳасан ти ти да. Ту чикор мекунӣ ира охи? Мада дар корай. Охи дар банки домодум я иқдом эълон кардаги ай. Чӣ иқдом? Қалинги туй. Яке барем там соҳиби зан, манам соҳиби зан мешӣ. Я программа ки чикор шава скачать карда ку хай домод ин корша хуз мекунад. Боре ҳам қаб телефон, ӯ кнопкаги намеша охи. Ин ҳами сестер чӣ мегӯям, ин хеле дар кор дай. Сенсор не? Сенсор ни дар кор. Хай хебуша беҳтарин агар не ахиби иқдом ша. Абу? Ту дига кор надорӣ, ин дарахта чӣ кор кардӣ ту? Хами ошиқ, чашми ошиқ курай меган. Ба дарахта чикор бикунӣ? Шарта ки ман чизора бугу. Кор бор табиб ра иқдом та туғри ки. Дорогая моя, хай без тебя мне как-то скучно. Хай ҷуни ма. Ҳами ҳама чи на қалин шам ҳал шуд, ин шам ҳал шуд, ҳама чи ҳал шуд ага. Фақат хай ҳами как-то надо хеле свататься и всё. Ҳамин свататься-ра сообразить кардан дар кор. Тамом. Он тарафш ҳала. Хай бо моҳи асалӣ меша, медовый месяц меша. Хай ашки я биё бигӯ охи. Ҳамин биё бигӯ меган ку хе меҳмони нахонда неприглашённый гость меган ку ахи бо шумо чӣ хела? Ана гапи дига тамом. Ана мебин хай мамашка катият гапота гав зан. Тамом мо ҳаминҷа даем. Пока хай бо ҷама шога омада занг мезанам та хай пока целую. Аҳа. Чӣ шога? Созӣ? Тенҷи? Хай ака чӣ хелай бу? Кам кам ака дила рӯшан кардан дар кора хай. Ту чӣ хеле чӣ ҳол дорӣ? Созам, бой ҳайтал нест? Ҳайтали ҳамун баъди дарахт чапакунӣ даторш задӣ ку охе ҳамун кандакш ба фикрам кадомеш ҳамин лангидест табуди синуси гуфтум бира я дам биги охе. Чо кардӣ ту? Чӣ мегум ҳамин хайрият намурда ка аниқ кунӣ тӯлма мерафтам. Аниқ не 100%. Бози свисток кашидеста буди дарунда. Рост мега ка. Чӣ гап хабаро? Ҳечи ака ҳамун и қашав ки қати ҳамун ғуноҷин чашмакам қати гав дига фук даруғана сағра. Гав задам ёдиш кардам. Баъд гуфт ки чӣ ҳамун сурат ма рӯй кунам гуфт ман телефон намеша охи телеграм надора гуфт дар телеграм рӯй мекунам хеле хуштум нишон метия ки телеграм надора акава гуфт. А бача ҳамун сари ҳамун пул ба нагирифти охи я телефони соз бахта охи. Охи ака гуфти ура дар очате ман бурдум дар очам додам очам дар отам дод отам рафта гов гӯспанд гирифта. Гов гӯспанд гирифта? Ихай як вақт не як вақт бо дар кормон меша ҳеҷ гап не. Ихай зиқ наша ман худам я тасабразид мекунам та я телефончаи соз мегирам метаем та дига он ғиноҷин чашмакат кати фақат насиҳат бош зиқ наша. Охи гуфти ака айфони пештарам метим та гу? Охи инеми ҳайтали ай дастам кашид гирифт ким чи иқдом дошта чӣ дошта кати он биё номша нагирим бо иззати нафси ту да нарасам ту зиқ наша. Ман худам я телефонча ай шоти худам бояд тай дига сообразид мекунем метием та родной. Хорошо? Ту чӣ кор дорӣ озем чӣ кор дорӣ? Ҳеҷ як ҳаминҷо омадам. Гӯш кушога як кор ки. Ҳамин рӯз навбати ма ёзи дили ҷигарма мехӯра гӯшнамона. Бирам ай магазини бория як чека тухм биги биё. Инам велика биги. Баъда ав бирам я чека тухм биги. Ҳами айноми худ ягом чӣ нагӯша сиғерара биги ҳами тез биги биё. Биги биги велика бира. На ки ада биё фаҳмидӣ? Метони ай када? Ока. Тамом инами великади бира тез биги биё наки. Зур буда хада ушам. Маъқулут ши? О. Эхай маъқул шуда боша инами туда падарка. Тамом ака. Буфората буфурӯша телефон биги. Эҳтиёт ки фақат бо ягон ҷода чапа нашаи сараки. Тамом боз мебинам. Ада биё тез биё фаҳмидӣ? О, майли. Шабаш аз меояде, шаҳ меояде, шабаш аз меояде. Акай Шомурод! Сози акай Шомурод? Салом алейкум, созӣ? О, нағз ака. Коро хубай ҳама тинҷаю хуб? Авроҳ боре якҷо омадиси сабсафед? Авроҳ боре инами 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 моли тозаи худам ҳами мара дидам ки давида када пеши ма омад. Ҳазор раҳмати калон. Ҳазор раҳмат. Э, э, ака, бе? Чӣ хели моли худу? Охай велик ма, велик ма мегирам тамома. И велик ма, чӣ хел велики ту ака? Э, ту дар куҷо велик дошти велик? Ай ҳамин рӯз иборат ман великдор шудам акай, абу падаркам ка. Ки? Абу. Бо аки ду рӯз город рафта ба мара абу, акай абу, акай абу ту кияй? Велики мара. Футад на какай Шомрод. Боз мере абаснават мекунӣ, фаҳмидӣ? Кавзанира бини, э ту дур ту ки буди аки бо абаснават? Ту тоҷикиро ба зур гап мезанӣ. Велики мара тамом. Гӯш кун. Чӣ гӯш кунам? Э ака мо кори худта ҳал кардесем, бо ту хеле тема кардеси. Чӣ кори мара ҳал кардӣ? Ту биё ман велики мара. Э бобоҷон ҳаётат буровардӣ, дин наомадӣ зора кардӣ шавда. Охе бад хеле нак хай велики хма ма краса. Гӯш кун акай Шомрод, хеле нак ма аз тухм дар рафтестам, дер шава ҷавоб мегӣ абуда, фаҳмидӣ? Тухма биёр бар абура чуҷа мон. Хеле чуҷа биёрум рӯбарӯ кунум гап зада метонӣ? Абаснават мекунӣ? Абаснават бо ки ду рӯз чи шаҳр рафта ирси гап мезанӣ ба мара. Абаснават, папаснават. Ақаллан як краскаш намекунӣ ки нашиносум, набинум, насӯзума. Давай, короче. Набинум, насӯзума велика. Айдуми гов моло чавшоха. Гов моло ча? Накунен хеле. Ай ҳамин рӯз ма великдор шидагим. Велик? Накунен хеле гов моло. Ту зизур соҳиби гова баста ҳеч хеле гапае ки абу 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 мезанам абут мешкана дандон пандоруш абу ла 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 эш эш. Салом Амира. Ассалом. Чӣ хел шумо? Нағз, чӣ хизмат? Амира, ин гул барои ту. Фикр мекунӣ барои чӣ як дона гул? Ба он хотире ки ман якка дӯст дорам. Барои ҳамин як гул овардам. Бу рӯз як сабади гули калон равон кардам. Ба фикр маъқул шуда. Як сабади гул равон кардем? Дуруст. Шумо равон кардем? Бале, ман равон кардам, Амира. Суроғаи хонаи мара аз куҷо гирифтем шумо? Ҷӯянда ёбанда. Амира қабул кун, Амира. Илтимос, не нагӯ қабул кун, Амира. Бота. Ай ки ҷо пайдо шудӣ ту? Ай вал будам. Эмин. Партай гулша. Ина гулат. Эмин. Ман дар ин хона зиндагӣ мекунам, ҳамсоя дорам. Гӯш кун, ҳам мушти хӯрдагит бас набуд? Бас нест. Мебинем кухи мушта мезанам. Бидро. Эмин. Бидро. Гӯш кун. Гузарондагӣ. Дига набинам, изани ман. Ман туро дар инҷо набинам, изани ту нест, ай фаҳмидасти маро? Ман ки ҷо медонӣ изани ман нест? Ман таҳтори туро бировардагиам. Ин зани ту нест, зани ту дига кас, ай фаҳмидасти маро? Биёзи ҷавоб бисёр аст, мефаҳмем. Рафтем дар поён гап занем, ман шуморо кофтестам. Рафтем, рафтем, рафтем. Наё, бес. Мерам. Бес гуфтум, наё. Ман мерам гуфтестам. Наё. Эмин. Ҳама дӯстот рафтан рафтанад. Дӯсти яқин маем, то ахира мемонам. Фаҳмидестӣ? Ман мерам гуфтум, мерам. Ҷои нанги номусай. Ҷон, он рӯз ҳамон масъалаи бобоҷон хати омадем, он масъаларо мондем, магазин рафтем. Хай ба ин мон дига ки шугр, соҳиби памперс, сатҳи зиндагим соз шида. Раҳмати ин масъалаи глобалӣ мон. Охе сғира, ҳамин тура чанд рӯз шуд амира кофтестем шога? Се рӯз. Се рӯз шуд мо барои намун кор тура кофтестем ки бирем намун кори тура ҳал кунем. На да связи телефонот фақат недоступный, недоступный мега, хомӯш карда шуда мега. Катиам хар хиндалат мега ки шога ки хонаи вайда хонаи ӯ мерава неста бечора сарсон саргардон ки кори тура буд кунем. Ин бизнесо дар рӯи миллион рафтеста, бо ноид мекунӣ. Го мол буромада як ду гои вазмин доштем, масъалаш ҳал шид. Иним зани бобоҷон ду рӯзи дар хонаи. Он панҷ биқа бидохи, қассоб дадодам. Натима инам нашидам оғло хом. Бардор. Ам қазади бас ҳаёти биё мо бизанем я тай дигар. На ту да панда. На гарени мушна. Ҳақиқа ҷон дорӣ. Ма тура дигар дар ин территория набинам, фаҳмидасти мара? Гапа бисёр намекунем, кору 100% ҳалай, дар тамос бош. Ман насиб кардагӣ боша, ё пага ё пагаи дига 100% ман Душанбе да мешавам. Занг мезанам, бу паре биёе, кортона 100% ҳал мекунӣ. Фаҳмидӣ? Не ки тамос да бош, номероша биги, номерои телефонам рақамоша. Ҳаст номерои ман чӣ хедаш? Тамом, агаре корут ҳалай ҳамсим, ягон фикр накун. Ҳо, ам биёрам пули ҳамера битум, ай хафои кор мушам, хай қатъи ҳамсим меем. Чиз мекунем, мерем. Ами хелам бирам мешав. Хеле қатъи фору. Хеле қатъи. Эй вай. Эй вай, хеле камону хе. Тухм барем? Тухм. Ту тухм биёрем, я инкубатор да мемонем, чӯҷа меояд. Я чи дар кора? Чи қа чӯҷа пуҷа дорӣ? Я гапи химонай мо. Хай паги дигар занг мезанам ҳамсиф. Хай, о, бине корот бине, да тамосем. Шога биша. Масъалаша ҳал кунем. Ҳамсиф ай родной. Э, да бартум ҳамсиф ҷон. Ин масъалаи тухм чизай ку велик дар кор хуй мефаҳмам бо ҳамин гои назади да рӯи раҳ. Ака я шӯхӣ кардем, ака чӣ дар кор амира дар пеши ҳамин гуфтам дар кор нест, ака яке айдаҳам буромад пушаймони зор шудам охи. Фаҳмидин охи гапи маро ҳардита? Панда. Эмин? Бобои хуш шумо да. Ин бача куҷо шидӣ? Кишлакда шидӣ бия данон гирӣ. Эй леки абқути бамаза мекунам, абқута мехӯрем, баъд мехӯрем. Ку биё абуҷо. Чо кайди родной? Э, биё ки. Биги ака. Бачаи. Ина родной, фақат ҳамин чаритса ка. Хурузи кира киштӣ бо? Чӣ хурузи кира кишту? Ин хурузои бесоҳиба. Родной, ин хурузои голландскиян. Еми фақат барои хитай. Ягон дилака дур нарава. Ин жаритса кардагин фақат ҳамин чаритсаша савразид кард. Биги ака. Биги инама раҳмат кард. Охи зиврамо яташ бас буд дута чӣ. Хай ака ҳамин навбати мада, ҳамин навбати мада фақат мегум ку биги фақат. Хай кали. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Яки беҳтарин. Як қамта зане ки. Яки дастат бамаза. Ҳами ҳаёта бояд бамаза бихӯрӣ. Ҳамин зебо бипӯшӣ. Ҳамин ҳаёт худаш ҳамин қачия хиёл мекунам. Не ки бояд чизи дигар дар раҳноҷон ки бо ҳамин безану дандон мегӯям ку ҷаҳон вайрон бувад. Ҳақӣ мегӯям ки родной кати як маслиҳата кунам. Чӣ маслиҳат мекунӣ? Рост ша бугӯ, ман ака ҳама масъаларо пазондагиам вақта гуфтаистам. Чӣ масъала бу? Ҳамин пага мегӯям ки як ҷо як сари қадам биравем. Куҷо? Охи ҳамун Любов, охи ҳамун Гулия ку, охи духтари Тамара. Ҳавай кати рости гап маслиҳат кардагием, даъват мон кардиям. Кай мерем? Ҳамин пага мегӯям саҳар як бирем. Ҳамин як бирем як хай хостгорӣ мешавад, чӣ мешавад ки? Манам равам. Охи чӣ хел намеравӣ? Тамара худаш гуфта ки ҳайталиро биги биё, пага зиёфаттон мекунем. Хай биёй ба як ака чӣ мегӯянд? Латтадаронӣ мегӯянд, чалаандозӣ мегӯянд, чӣ мегӯянд охи? Абуҷон, охи навбати мана. Ман худам овоз кардам, баъд ту худо ту ёши ҳоли охи. Раной, навбати худат ман ҳо, навбати худат. Неки хай ака ман духтара ба умед кардам ки ман пага мебиём. Биё пага ҳам сари бирем, як сари қадам хай як бидурем, як як бо худат калонтари охи ака. Пага бирем, аз наздик бирем, ман ам Тамарам як бином. Хеле шида деҳоям ман. Охи суроғат мекунад охи, ҳамин чанд бор шид суроғат мекунад, не ки як бор ҳамун қадам та намезанӣ охи тура. Ола бешумош? Ки? Вай ҳо, конечно. Хай пага пага сар мерем. Пага сарем. Мخرем хай урем го хай. Хай ки мебинӣ ки ин бо пай қадами ма да ини трам гуфти гапо ки савразин мекунем охи. Агар ҷо мешава, ҳо? Охи. Хай чӣ хе маза чӣ хе? Яки маза зур. Ҳақиқатан ҳамин даст ба маза ҳамун хурузи кампираку берун кардем. Ин мазаш олам аз даҳан намеравад. Номардо бисёр дарум задан. Тира назадан ягон чӣ ба фикрам. Мана румда кам задану, лекин танамда бисёр задан. Дар мекунам. Оё ту ҳеч нашудай? Ҳоле ҷавоб медиҳам корошонда. Ма кӯшкам гапи тира бояд мегирифтам, намеомадам. Ма гентл гирифтам омадам. Бояд судам фикр кардам, ягон дӯсту дар бараб набуд. Хестам омадам. Ҳеҷ гап не, ҳоло ҷавоб метаҳем барои ҳама монда як ҷо ту ҳама пули хонаи руд. Э хай да хона ба тоза мекунам. Ташвиш мешаванд хонагиҳо. Намебинанд. Рост хона бура хай ман мерам хона ки. Хона рафти ях монда руд. Ман 2-3 рӯз аз хона намебурам ака. Майли бахт биё. Майли гап нестай. Хай. Ман рафтам эҳтиёт кунед рост хона. Майли хоб. Эво. Оҳиста оҳиста агар. Алло. Ассалом. Ва алайкум салом. Чӣ хел шумо? Соз раҳмат. Хоб нестӣ? Не, нав кору мабуд кардам. Ҳозир ман хона мебиём, исусоно нигоҳ кун, дара мекушой. Лекин ҳеҷ кас бояд набинад. Хоб, майли. Қариб расиданда занг мезанам, хоб? Майли, хай. Абуҷон, як чизе ба маза мепазӣ. Намешавад ки ҳамин навбата худат гирӣ, ҳар рӯз худ авқот кунӣ. Худам ба маза мехӯрӣ, манам ба маза мехӯрам. Аной, замин дар урфият гуфтиянд ки бародарӣ баробарӣ. Навбата худат карданги, ман навбат ман худам кардан мегирам. Я пай тамарарам дастш ба маза. Бисёр чизои хушрӯ мепазад. Хай боя мебинӣ шохи яке дилакат мекаша охи яке бо чӣ хела яка. Ҳавай манам чаш карахиё буд. Хай мекарди нами ис усу кофта ина хеши табору ва я рӯз оварди. Ки ин чи нақл карди савдам. Хай насиб када боша на як рӯз пас. Хай какун Худованд рӯҳумона сирх кунам. Дига фақат кормон. Ҳамин ҳамин миёрем, он оварданиш тани мара адной. Кору бори занак дига. Хай вай дасти вай занак дига. Хона доги. Мезани дандон меган. Ҳамин ҷаҳон вайрон бувад. Ако ҳозирашда дандонот хост охи, ҳамин зан намерасад. Ҳамин қачида ма чи ҳаст? На, на, чи ҳаст? На, балок на ҳамин овод кунед худмонам. Омадан гирен, ҳеҷ кас несте. Ҳозир омадарам мекушам. Тинҷӣ? Чи, хубе ама? Ҳо. Биё. Дар куҷое хеш шудед? Ман шакида будам, рӯмам мондай бо. Ҷанг кардед? Ғалтидам. Ба ғалтидагӣ монанд нестем. Либосатон ҳамаш ғашт, саротон хун. Ҷани ман чӣ ба гира дорад, ҷани ман? Мошинчошам, ҷаба мебахшен, хоб нестен шумо? Биё ма. Келин, бира кӯдак да шир тайёр кун, бутилкаша наёфтам. Ту чо карда ҳамин? Ҳечи нағз. О, ҳамаи ҷот пури хунай ку. А, ғалтидам. Як бачаи капа калон меғалтӣ? Якам хешидам, пешпой мехӯра одам дар ҳаёт. Эминҷон, ту ягон кора ай амат пинҳон карда наметонӣ. Кани гап зан, чӣ гап шудааст? Ғалтидим ама, ягон гап нест. Ман бовар кардаму, озе акама қатъи янгам файрод кунам, мумкин ваё бовар накунам. Ҳеч, ваё файрод мекунӣ, амаҷон, дар кор нест, ваё мони хораван охи. Майли, ман ростша гап мезанам, лекин илтимос, ваъда тие ки падар модар намефаҳмад. Ваъда метиҳам. Аниқ? Аниқ. Як бача қади гапҳомон гурехт, хеле муштанӣ шудем. Ростша гуфтесам, ман Амираро метавонем пурсем, Амира шоҳид. Бовар кардан. Тамом. Ман хеле ман об барам бо чапа нашавам, ама об барам. Майлаш? Хоб. Шорхҷон, бачам, биё бирем хоб кунем. Биё. Абу? Ҳо. Ҳамин номи духи чиай та бӯи хушу дорӣ? Акай бухи ма духи франсузки родной. Шанел Блю ай, Шанел Блю. Фаҳмидаги ягон буд? Ай, ҳамун Шанел Блю немети, мо ҳам як занем. Хай, ҳамунҷа мондагӣ буд, назад, як фис накади охи. Бо чӣ кор мекунӣ ира? Хона қулф намекунӣ? А, бача, ман худам як қулфи тайёр, ту ки ҷо қулф мекунӣ хонара? И талхакафа и одами медуромадаги хона. Номи абура мегира, и афти қулф зади охи. И чия ира би? И ҳуш? Оха, як калонтарша намегирӣ охи? Охи, калонша пул шаде, ман рам 50 сомаша гирам охи. Ин 10 сом нест, ё ман пул меём мегирам. Мо мегирем, мо ноз. Вали қулфа шикастӣ. И қулф соз буд. Мон шаве бачаи талхакафаи хона ки медурояд хона мераса. Дигар кор надорӣ. Вой, ман мекунед. Пул шаде, ман ҳала қулфҳое мехарам ки даҳаш ина шитам ордам. Кари? Кари такси пакси? Таксира чӣ кор мекунӣ? Бирем як хонаи охи магазини вай ку, пақаначи буд, бория ку. Ҳамунҷа бирем як покупкача мекунем, як исусу харидча мекунем, дасти пур катиба мерем. Иҷа биё, иҷа биё ту, гӯш кун. Охи, ҳама биё аввала бирем, ҳама духтарша метия, наметия. Вай духтар 100% ҳал шудагия. Ҳами ҳозир мерем, ҳами ҷошда мегӯм ки биё ҳами духтарта ирӯзу пага накунем, бигирем баремша. Хона холӣ ай охи, ай безор шудум ай навбатака. Охи, вай гӯш кун, охи, биё охи, охи дасти холӣ ҳеҷ гап надор, охи мерем, я бефаҳмем баъд. Родной, ман ба хума авторитетам. Ман ба хума авторитет, ман авторитети тирам нигоҳ мекунам. Ту қадаи қудратфои. Ҷорубуфу мо хумон ҳамин деҳара намебинӣ нисбати мо чашмошон чӣ хеле шидагия. Хай хел боша гӯш кун. Бер я ду нона я ду прайник мегирӣ. Э, на ки ту ҳами оз меган ки ҳам қадай прайник омад меган. Ай ба намедонӣ. Ном таво прайник намедонӣ. Ай ай тали. Май макарон ҳисоб кун. Макарон 10 сум шакар мешавад, 10 сум макарон мешавад. Макарон 8 сум ҳеч хеле 10 сум, 18 сум. Э бача, доллар қимат шидагия ё хош. О, хай хидим. Хай, барои худат майлш мешавад. Ина, 2 сум сдачи барои. Раҳмат. Барои ко? Май. Акай Абу соз? Сағирам кай меомам инҷа даи хурдагиё ту киҷо мешавай ранги зубачиз кашида? Зиндагӣ охи зиндагӣ. Зиндагӣ хушрӯ бихо хи питатса ки чизои хушрӯ бихо. Биё ака. Боря чихе? Сози радно. Ама тенҷа? Бобои атали сози? О, чиго, соз тенҷа. Почо кад хеле ранги дест. Э, ама як хурмо қоқ шудагӣ бигӯ дар байни хона. Рӯзи тӯй дидагӣ? Рӯзи тӯй додагӣ анавай. Ава яки дод. Болои пота ғалтида. Хай ама задам камтар маъюб кард дар ока. Леки хуб ба қувват буда хай. Як кас дига мешид ку ака? Э, ду та пакетм те. Пакети танген ака? Ягон ама ҳама калонш кадом ай охи? Калону шуваки мешавад. Ана му шуваки буте. Шуваки шида. Ин ака шувак. Бита я дига муте охи килои нест. Атам я табазона пур кун. Э, якам айхмона. Ака чиз. Ами дугоник, фақат дугоник гам ҷуфт ҷуфт. Радно ака пула ту нати пулай мети охи. Биё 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 сабразиш мекунем. Ку биё ха ака пири рӯзғор дидаи. Абуҷон, ҳамё даст холи бре, он духтарша мети немети охи. Чӣ хел наметия вай додагия аллакай. Ма ту дасти холи ба он арӯста ки ёфтӣ ба мерем барои арӯста. Ман хеле намеравам. Яке натия чи духтарша ба чӣ мешавад? Э вай додагия натияи хеле гап нест ай радно. Исроф меши охи чи? Ягон чи исроф намеша. Биё ман худам ҷавоб мегӯям. Хай неви қанд гирифт шакара гирифт. Неви шакар. Э радно и шакар шавад, ширин шавад. Чӣ мекунӣ? Хай нами набуд чӣ дар кора? Э вай барои очаш бояд дор охи, барои тамара. Радной, ӯ гулияи ма ку, я дунё да меарзам, ман хеле қанди шакарбозӣ. Боря, қандои қиматит кадом ай? Қимат ҳамуҷа яка. Биги ами ами қандои қимат я 4-5 кило биги, ини қалама ё ба маза Бале, бале. Биё хе бача. Э бача, ту фикри пагах та кун пагах. Пагах чӣ хел мекунӣ? Ҳозир ҳамаша мебарӣ мекунӣ. Ам кило кило бигирам ака. Биги о я 5-6 кило биги. Э бас, ай хай бас биги. Биё ина ина ё я пакет ина ай. Э чӣ дар кор охай гудака ё гина мекро. Чанд намуд ша бигирам ака? Биги я 4-5 намуд ша биги охи ҳамин савол нате. 4-5. Арзунош харалдараш кор. Ардала. Қиматош агам қимат ша биги. Майлаш, майлаш. Ина ина и гапи дигар адно. Дасти пур мери бо хеле даста холӣ наметиёда. О пул шара додӣ ку? Э пули барвақт дода гет фикри пул ша накунӣ. Ай поча тая бурда нишон додам дар. Э ту ғами хита хитаму. Меша сол, меша сол. Ва алейкум салом. Леонид, баракат дар ами хонадон. Мо ҷавоно кушапир шаванд. Аллоҳ акбар. Как у вас там хорошо? Где? Ну вот, вот здесь вот, вот здесь хорошо? А, здесь? Да, здесь хорошо. У вас как? Как здоровье? Как в кишлаке? Все хорошо, хорошо. Корова, козел, гусфан, все человек хорошо. Все хорошо. О, все хорошо. Я рада. Угощайтесь? Да. И самбуса кто? Кто? Дочка. Дочка? Да, дочка, она очень вкусно делает все самсашки, пирожки. Вы посидите, я сейчас чай принесу. Хорошо. Вы угощайтесь. Чай хорошо, чай. Угощайтесь. Бача беузи нахух киҷоса руси май ту катиё чӣ руси шпарит кадисти? И тоҷикиро 100% медонам, хем тоҷики хата гап зан, ранги ами ароби шлақа лақ лақ. Бас ку, абу, бас ку, синок. Вақте ки ман дар шаҳри Пер хизмат мекунам, дар рӯзи Союзда ман ирсиро об карда хӯрдагиам. Фаҳмидӣ, ту дар миёни отат будӣ. Ту мана бо ирсӣ ёд метӣ ту. Охи маълума чӣ хеле об кардагӣ, лиқ лиқ карда. Мачат! Мачат! Ну что ты так долго? Чай завариваю. Все, иду, иду, иду. Мам, ты не говори им, что мы самбусу купили. Тебе похоже, что мама глупая, что ли? Я уже все сказала. Молодец. Давай, давай быстрее. Иду. Хуш омадед, хуш омадед. Дигар созе теҷе? Раҳмат. Неки хушрӯ шудӣ, ёш шудӣ. Шаҳр омада, ёш шудӣ. Бо ҷавон будем. Ҷавон шудӣ, ҳолам ҷавон. Ассалом. Салом алейкум. Хуш омадед. Привет. Привет. Гирет, что вы сидите? Гирен, самбуса гирен, бобо. Дай свечам бисёр бомаза. Чӣ? Невесты у нас не сидят. Встала и ушла. Хуш омадед. Хуш омадед. Ина ки пухта гуфтӣ? Духтарам да ёрдам кардам. Гӯё ки нимша ман пухтам, нимша худаш. Ду каса пухте, о? Я чашдам дар кори ина, о. Тамара, ҳамин шафшафи гапа намегем, шафтоли гапа мегем. Хуш. Ҳамин хонаи шумо бораи як қадами нек омадагӣ. Ина ҳамин Абуҷон, ҳамин ҷайни мана мехоҳам сарша дута кунем. Агар рӯзӣ бошӣ, ҳам духтарто дар ҳамин ҷайни ман медодӣ. Хайр, нестан охи. Обори мерафта, обори. Ҳамин як ҷоя шаванд, хайр, соҳиби фарзанд шаванд. Чӣ гуфте шумо? Гапи нағз гуфтед. Як умр ҷавон намемонанд. Умр рафтест. Неки Тамара гапи зур гуфтӣ. Ҳамин умр обори мерафта, ҳамин умри шумо рафтаиста, умри ман рафтаиста. Ҳамин ду ҷавон шумо чӣ гуфтане? Розӣ ҳастед духтарро метиҳед, наметиҳед? Барои ҳамин гуфтем ака. Да ҳамин ҷавоно бисёр фикрҳои хуб дораму. Розӣ ҳастед, нестед, чӣ кор кунем? Туя кай монед, туя? Туй? Ҳамин туйша мегӣ халос. Оли туя монед шумо? Чӣ? Баъд тайёрӣ дидан дар кора, баъд қалинг гуфтани гап аст. Қалинг? Қалинг. Қалинг, хеле ҳамин Тамара хон, ҳамин қалинг чӣ дар кора? Хушбахтӣ ҳамин фарзандо дар кораи мо да. Ина ман як духтар дорум, Зайнабҷон. Бе қалинг як ти нагирифту ҷавоб доду бирдам. Ҳамин хушбахт шаван ши дига. Ҳамин шон ранги ман кунӣ. Ҳамин духтарро беҳ чи ҳамин хушбахт шаван, ҳамин нағз неста хай. Чӣ гуфтӣ? Бепул? Бепул доду. Кампири ҳуснуро дугонаи ҷонии ман аст. Ман ҳамаша медонам. Чанд сум надодед? Чӣ хел валюта буд? Бо танзим гуфтани гапа охи Тамара хон. Танзим оз як тарафмон. Дар ин масъала ягон ташвиш накашед. Ин масъала гӯем ки 100% ҳалай мо қалинга ман худм сабразир мекунам. Ин чиз проблема нест, ҳам хел нест. Ма худ ҳал мекунем, проблема нест. Ин ҳал мекунем. Асос масъаларо бинед шумо. Чӣ мегӯед? Фикри шумо чи ай? Вай або. Фикр кардан дар кор. Хай як фикр кунед, хай буд. Як фикр кунем. Гиред, гиред, баъд самбуса хунук шуд. Хай бия самбуса мегирем, мехезем. Мо ҳамин Зайнабҷон нагӯ духтарам. Ҳозир хонаи худам мерем қади ҷанам. Як хабарш мегирем, ба қишлоқ мерем. Беҳтарин кор. Авқот кардастем. Не, ҳамин самбуса мегирем, мехезем. Чия рес, синок? Шумо як чиз гиред охе. Духтаратон чӣ хел? Духтар нағз, ҳамҷош нағз, хушбахт духтар. Беҳтарин. Акам духтари шумо на духтари мо хушбахт шаванд. Хушбахт мо сеҷ мешем бо, бо фикри худмонро мекунем бо. Хай ин сара зиндагӣ да мақсуд охи. Бо ин сара зиндагиро бо фикр ҳай аки бо яки ёш шиде. Мо ёш будем. Лабай, Отаҷон. Камтар пеш биромадан. Биромадан? Домод кардем? Эмин саҳар кор рафтан. Банк рафт? Ҳо. Абуҷон, ман як кор дорам. Ями сари қадам мерам, хай бо тура бо суҳбат мекунем. Куҷо мери бе? Аҷоя мерем охи? Ту куҷо чикор кардем хоҳар дар куй чӣ меги охи? Хай гане ба ман мерам. Шит шит. Ба вақттар бора ки рӯз навбата. Моли қафаи аввал безор карда, бало мекунем шо. Шумо гузашта шинед, акаҷон. Салому алейкум. Ва алейкум. Ту кии даиҷа? Чӣ? Ман кием? Ҳа, ту кии? Чӣ хел шери нара намешиносӣ ки кияи? Ман бояд тура бишиносам? Омаден, амаҷон. Ин кас акам Абу. Биё бишинем, амаҷон. Хай, акаҷон, шумо ози бишинед, ман як чой пайдо мекунам, ба мешинем чах. Не бишиза, акаҷон, ай чарица омадагӣ ман 100%. И патаки калуш кияи? Амам. Амар? Амаи Эмин. Ай чӣ кор мекунӣ хонада меҳмон шудагия? Амам қатимон зиндагӣ мекунад, ай шуҷудо шудестай. Эхе, я тараф имрӯз медонем мо акиҷо омадем. Родноям бега гуфтем ки хай биё пага бурем аяқи кор бор шавем. Барои акака хостгорӣ рафтем. Шумо куҷо хостгорӣ рафтед бе ман? Хай ҳози ака ҳамаш ай пешай кун ангаи калонти туида вай духтари кияку боби Қурбон буд ку занаш татар буд. Э духтари ин Тамарара охе. Ҳа, Гулнора? О, гулияи ма охе, ҳамун гулия кати як кам тараман доштем, медонисти, намедонисти. Хулоса гап авай сабразид кардем, хай қаҳрӣ будем, оштӣ шудем. Авай гуфтем ки хай ки бигирем восстановление семья. Гуфти гапҳо ки рӯз рафтем свататься кардем. Оли багени ангадор мешавад? Хай шери нар домод мешавад. Насиб карда боша ба наздики туя. Чӣ хел зуд? Ҳама тенҷа ягон чиш путан намекунад, ғаму наметиҳанд охе? Не, акаҷон. Массачусетс чӣ? Ҳамаш хуб, акаҷон. Э, вай сағираи зурае Массачусетс, вай дили хеле соф дорад. Ту чӣ дар инҷа шиштай? Ранги меҳмон. Косаву табақ дар уҷа ношушта. Хе, акамшон мебиён, ягон чӣ тайёр кун. Гӯшкиса патаки калуш пайтовай дар ҷанги бузурги ватанӣ иштирок кардагӣ. Соз гап зан, одобта нигоҳ дор. Нафуридестайта? Соз гап зану. Дистанция гирай танаи ман. Севи пусидагӣ, қурути фучидагӣ. Бе патинкай ӯ сунгир хӯта. Я бори дигар малеши путат мекунӣ ку, маззатам мегрезонам. Зайкада нарас, киам хе маззата мегрезонам. Фаҳмидӣ? Фаҳмидестӣ? Маззата мегрезонам. Закаҷон, хай ман рафтум. Бетарбияти ваҳшӣ. Акаҷон, куҷо рафтем? Ҳамтар мешидем? Барам кор. Домоҷо мумкин аст? Албатта мумкин аст. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Биё тағо, шумо напурсед охи даромадам омадем. Чӣ хел доҷо? Нади сус теҷама. Шумо нас хуб. Гузарем. Ба ҳар ҳол бо як бо низому тартиби шумо риоя кардан дар кор. Агар мо бетақтиқ наметонем, да бо мепурсем ва медурем. Тағо ака бу даромада бо намегирад. Хай як ва тарбия ва дигар тарбияи мо дигар. Як ва мо ҷаҳон дида ҳама дида хай мо қишлоқда дигар соз теҷама. Хай не баракат дар касбу кор. Хай. Ҳамита гузаштум, гуфтум я думода як хабар гирам. Ҳами я чи пурсум буд, аму даётон ҳастад, аму зодрӯзмон. Дар зодрӯзи ман як чи ваъда карде, гуфте ҳами баъд мебинем, гуфте чи хеле шид аму кор. Масъала қарз. Ман таво ана пешимда истода масъалаи аввалин дараҷа. Қариб ки буд шудаги гӯем мешавад. Чиш мода як ина бу? Ҳеҷ ки таво мана як имзо печат мезанам, тамом. Ина бод ки зана ки печат мезанам? Ман худам. Охо ба чи истоди? Бизан охи. Як кор буд, таво камта банд будам. Бизан охи, чи нигаш мегири? Ам даст худа бошад чи? Тамом. Чи намераса? Чо кунам? Я ручка метиҳам таво. Ручка ина ручка. Ин ручка. Ина. Ана. Бу чи намераса? Печат. Мана печат. Мана печат. Оли бес. Бизанаш ака. Ана таво. Эх, салом боши. Тамом, ҳал? Нафасам рост шуде. Нафасам рост шуде. Мегӯм ки чӣ хеле кар, ин қарзам я пагашири дошти, баъд оқибат ин чӣ мешавад ки дига? Халос кардем ё ки бо ягон шумо дармеям? Бале таво. Чӣ хешид? Хазина рафтам, қатори мардум. Ҳами айкиса пула баровардам, супоридам, тамом. О, пула худат супоридиё? Бале. Акисаи худат? Бале. Хай, хай, худ домоде, мо ҳар як фарзанд, охи бачам, бачам, бачам мешаки дига. Ҳам як чи гап занам, ҳамин ҳеҷ вақт ман қарздор набудам. Ҳамин вақт қад шумо қада шудем, хай шумо одами боору, қишлоқ, мо ҳам одами боорем дар қишлоқ, охи. Сад душман, дӯст душман дорем. Мо ҳам қарз гирифтем, ҳамин банки шумо буди қарз гирифтем, ҳамин кора буд кардем ки орумом хеза ку. Ё ори шумо ҳам ҳаст охи. Дар он қишлоқ шуморо бардоштем, қудратҳо меган, ҳама ҳурмат мекунанд шумо. Ана ҷурубҳо мо ҳам ака баробари шумо, хай меган хок гир, хоктои калом гир. Ана ин хеле. Бори ҳамин яке иштиҳом омад. Ҳамин қарза кардем, Эмиҷон яке иштиҳом омад. Ҳамин одами қарздор бовар кунед, ҳамин меги дар пош гантелай. Ҳамин хеле вазбиде буд, шав дар хоб медробад ҳамун қарз. Нафасҳом иштиҳомам набуд. Ина ҳозир иштиҳом омадага, ина мегӯм ҳозир ҳамин паррандавори парвоз кунам. Ҳамин одами озод айда, беқарз хеле охи. Маҳкам кард, тамом таво. Халос дига, хай. Саломат бошӣ, раҳмат. Ҳамин о вақт танагиру мегӯм. Тамом, ҳама сад. Ҳам як чи пурсу, ҳамун телефони хеле кнопкагӣ доштам, гуфтӣ ки барои ҳамун иқдоми қалӣ ин намеша, гуфтӣ скачат карда намеша. Ин ҳами нав рафтам, як телефони нав гирифтам. Систерни гирифтам, систерниш гирифтам. Сенсорни гирифтам, во. Пула нақд додам гирифтам. Баъд ҳамира 16 нагирифтем як бор охи? 16, 15 ман аҷо медонам, кор буд шаваши дига. Ҳамин скачат ку. Яке тағйирон баландӣ мекунам, мебарем охи ҳамина. Агар мо нам занг гирем да, домоҷон. Ох, от кунем охи. Инҷо абу безанада инҷа. Ята чашм карда, шав ҳамина. Ман қалим дар кор давайда бо. Ҳозир ина таво скачат кардесам ҳозир. Келин? Лабай маҷон. Я чӣ пурсам туя? Ҳами пайтова маънош чие? Пайтова? Ҳа, пайтова. Чӣ ба мепурсен, амаҷон? Ҳамин акатай кияй абу? Мара пайтова гуфт. Ака, шумо маъноша намедонед? Агар медонистам, тия намепурсидам. Пайтова, амаҷон, вай акам ҳамин либоси хушрӯи шумо дар назар доштиянд. Ин либос ман Англия харидагӣ будам. Амаҷон, агар акам ягон гапи сахт гуфта бошанд, ман айтаншон бахшиш мепурсам. Вай аката гӯ, дигар хонаи мардум омад, и хеле беадабӣ накунад. Дар хонаи мардум қатъи одамои хеле гап назанад. Хоб, амаҷон. Корта давом додан гир. Эмиҷон, Эмиҷон. Лабай. Намеша ки ҳамина ҳамин чиз мекардид, ҳам мо ки тағагӣ мекардем, мо да туғри мекардем ҳамина. Чия? Ҳамин иқдома тамом медодӣ, намеша. Мебуд. Тағо, хеле гап нест дар мо. Дуруст фаҳмед. Ҳама кор честный. Касе бурд мекунад, аз насиб тақдирш мебинад тағо. Ит илоҷ надорад? Ягон илоҷ надорад. Тағо, ин чиза фикрам накунед. Ӯ падар нафаҳма ки асаб мешавад. Хай дар тақдирон чие бошад? Барем мебарем, набарем гам неохи мо. Тағо, насиби кас. Честнигӣ дар хуни мо ҳаст охи. О, шит мо. Мо ҳам честнем. Як ҷои гап дабта гуфту. Мана, тағо, Wi-Fi корхона даромадем. Гузашт, О, скачать кардам тағо. Скачать кардем ҷаён. Анави приложение Эмин Сармоя. Ана медроен тағо. Ҳозир мана идентификатсия мекунем. Паспортон қаттона? Ҳозир идентификатсия мекунем, нигоҳ кунем. Ҳозир охири сурат мегирем, идентификатсия мекунем. Идентификатсия ки кардем, шумо автоматӣ иштирокчӣ мегардед. Иштирокчӣ мегардед. Иштирокчӣ қалинги туй мегардед. Нигоҳ кунед, анаку вақте ки пул гузарондем дар балансаш, мана инҷа меброяд пул. Бо кам-кам пули свет, пули оба ҳам Эмин Сармоя қад супорем бо мешава, беҳтарин мешава, бо кам-кам шанси бурдтон зиёд мешава бо. Бу нақсу хеле. Манам хеле инҷа медрояд. Чой кабуд, очаҷон. Офарин, духтарҷон. Барака ёбӣ. Мон айпай корот шав, ман чоя худам мерезам. Офарин, келинҷон. Хӯроки динангӣ бениҳоят бамазза буд. Раҳмат, очаҷон. Ҳамаш ба дастгириҳои шумо. Шумо мада ёд додед. Саломат бошӣ. Боз дигар хӯрокҳои дигаам ёд метем. Хушдоману келин. Ита хурсандем. Кани чӣ гап будааст? Мо даам гап занем, мо ҳам бифаҳмем. Мо дар бораи хӯроки динангӣ гап мезадем. Дина келин як хӯроки бамазза пухта буд, ки ба хӯрданаш сер намешӣ. Янга, ба фикрам дар ҳамин хонаи мо ягона авқоти бамазза шумо мепазен. Гуфтам ку оҳиста оҳиста ёд мегира. Ана кун ёд гирифтеста. И келини шумо аяму омадагиш авқот пухта наметонист. Ҳеҷ вақтам ёд намегира. Дар назари ту метова, Марьямҷон. Келинҷон? Лаббай, очаҷон. Тайёрита бин. Пага шопинг мерем. Очаҷон. Ҷон? Шопинг чиай? Ту ҳатто намедонӣ шопинг чиай? Не, амаҷон. Шопинг, духтарҷон, сару либосхарӣ мерӣ. Ҳамура шопинг мегӯянд. Аку фаҳмидӣ, ки шопинг чӣ будай? Ҳо, амаҷон. Очаҷон, бахшиш, равған тамом шуда, ай куҷо гирам? Равған? Та хона фуро 5 литра равған блокош қатияй. Якташа бигир биёр. Хоб. Янга, шумо ҳамин келинтона вақтҳои охир эркаи бад кардагиен. Ҳамира куҷо шумо шопинг мебарен? Ӯ ҳатто намедонад, ки шопинг чиай. Марьямҷон, ман рӯзои охир ҳис кардастам, ки Эминҷон нисбати келин камтар беаҳамиятӣ кардаста. Барои ҳамин пага мехоҳам сару либосҳои нав гирифта хушрӯйча карда биёрумша. Чӣ гуфтӣ? Фаҳмо. Шояд шумо ягон навигарие мунтазирен, ки то ҳозира нашудагиай. О ту балои, манам мехоҳам соҳиби набира шам, бибӣ шавам. Шояд и келини шумо бепушт бошад. Астағфиралло бугӯ, Марьямҷон, худо нишонат я. Оянга иқа вақт гузаштагиай, то ҳозира ягон гапу хабар нест. Иншолло, худо хоҳа, ҳамаш соз мешавад. Оле пага як шопинг равем, канӣ бинем чӣ мешавад. Ман қатито мерам. Ман бояд якчанд чиз гирам. Майлаш, мерем. Бойгари табро. Ваъдагӣ беҳтарини беҳтаринро расмошона овардем. Ай тамоми авлод ҷои як занаки базеб буд барои худ овардем. Ина. Чинда чинда нигоҳ кун. Нигоҳ. Роҳила. Роҳила. Роҳати ҷон. Чӣ ном дора? Роҳила. Роҳила. Меҳнатӣ. Хай баъд нест. Чӣ хеле таби симош ранги мардак сурата. Мардак сурат? О мардак вори кор мекунад, ҳавли тамоми корта буд мекунад. И мондашавӣ надораи. Гӯш кун, ман зан мегирам, марди кор мегирам ман. Ман зан дар кора. Чӣ дар корам? Кори хона худам мекунам. Ин намеша. Ҳай ишабин. Ена, саодат. Саодат. Бахту саодат ана. Нигоҳ. О, саодат, а? Соза. Саодат ҳам соза ине ки. Ҳамин холш, холш бисёр калони бад. Хол? Инҷо хол дори қадар холе. Охи ҳам занак ҳам хол ба зеб мегирад. Ба зеб мегирад, рост, рост, рост. Намеша. Намеша. Яша биё. Хай на раъно шабин. Ана. Раъно дар ҳақиқат раъно. Гули раъно, гули нигоҳ кун. Чинда чинда оварда мера нигоҳ. Беҳтаринҳо. Хай бад нест, бисёр хароби бад. Хароб? Қақ зада монда. Ина бин. Ҳамиш хуб нест? Хароб. Тез пир меша ин. Мегириш пага пир меша. Тарбияташ ки нонаш ба сери бити фарбе мешава. Э, вай модазо хароб боша агар э ҳар рӯз гӯшт гӯсфанди фарбе намеша. Нашид. Ин намеша. Мегӯ рӯзадора я? Хай худут медонӣ то. то. Ина шаб бибин ма. Ку. Ана. Э, шид ба фикр. Ана ин иш сабоҳат. Тоғри гирифта? Шӯхи бо сафо. Не, ин зура инам созаю хаяку. Яки бисёр фарбеи бад. Фарбе? О. И бисёр мехӯраем. Охи мумкин ҳамун сорташ ҳамун хеле. И кам мехӯрав, ҳамун кузафаш ҳамун хел. Гӯш кун, ин ами худ агар зангир мешуда, ҳамина мегирифтӣ. Ҳамин рост шагу, мегирифтӣ ҳамина. Не, рост шагу, мегирифтӣ ҳамина. Ай талибой, ман зан дорум, гудак дорум, набираҳо дорум. Не, агар зангир меша, ҳамина мегирифтӣ. Дидӣ? Намегирӣ. Ина ки мехӯрад, мехӯрад, ин намеша гирифт. Намеша. Худ одами зури барои ҳамин бузбалаша Я сос-соша бири охир. Хай нашид ин ҳами охирон. Ана. Дори мо. Акай Ҳайталӣ. Ҳамин расморо медим ба азоб гирифтагӣ. Ҳар кас суратшо наметата. Ина хай гирифта овар ин шаб бинед. Гапа бисёра ки биё чиё Дар ҳақиқат зебо ай дигар ягон чи надорад. О, ана иниш. Шида? Ана иниш наги роҳати ҷон. Ин ҳақиқатан ин хай зебанда буда иниш. Ҳамин мада маъқул шуд ҳамин ба дилам бисёр неги туғри омада. Ҳамин хеле мехостам, ман орзу мекардам хеле зан дошта бошам. Неки ба мақсадат расидӣ, ба фикр. И биниш, ай бини ман калон ай ку. Ҳай талибой. Ҳозир биниёра ҷарроҳӣ мекунанд. Чӣ намуде буфора майда мекунад, калон мекунанд, чӣ хеле буфора соз карда метанад охи. Духтуро ҳастай. Гӯш кун, бо аҷо ман пул дорам, бо бинира ремонт кунам бо. Ҳамин пул ман чи табиӣ дар корай. Ҳозир ҳамаи духтарам хел касан, лавоша калон касан, биниёшона калон кадасон хакай. Намешава. Намешава? Ай усуса бо кове охим биёи шумо. Хай ҳамин дил ки накаши кад меша мегири охи. Хай худат гӯ. Ҳамин ноне ки авқота ки намефора хӯрда чӣ қадар мехӯрӣ? Хай чикор кунем набоша? Ассалому алайкум. Сози алайкум ассалом. Сози хуби. Инҷа хубе. Братва сарҷам шиде, чақчақо айру миллион. Абуҷон. Лабай. Ай меҳмоно сахт саросима ям мошин оксер шоку. Сахти бад? О, о. Хай сахти бад саросима бошо, ташкилиш мекунем, сообразитиш мекунем, родной бе ягон проблема. Алло. Зайнаб, ку биё ира бин. Оҳ, иқа куртаи хушрӯ. Кош ки Эминҷон мешид. Ҳозир дар танаи ту медид. Ҳа, амаш? Родной? Меҳмонбарак омад, меҳмонҳоро бугӯ бихезанд. Чӣ овардӣ ту? Чӣ чӣ овардӣ? Чӣ? Охе гуфтӣ меҳмонҳо саросемаи бадани, ин саросема ами мигалкаша гирён мекунад. Ҳама светофоро зилёни ай барои ира. Ҷош да шест пек мебара мерасонашон. Оруа диде ҷорбуфо? Оруа диде? Ана. Ягон ҷо ман ту намекунам, рост хонатон мебарам. Хуш омадед, хуш омадед. Бо дернакира шумо саросема мекунед. Малш, малш, хуб. Биё, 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 меҳмонҳо хуш омадед. Бишине ами рост. Метоне бо хеле бихеле тоҷара дароз каши. Абуҷон меҳмона киша хабар. Бутоне агар дароз бикаше иҷада бо ҳама чиз. Раҳмат, раҳмат. Братва, на связи. Раҳмат. Салом алейкум. Чӣ кардӣ шоха? Сози ҳансиф ко. Ҳама тинч, хуб, соз. Киҷои хе саросима? Чӣ хе саросима? Кӣ буд иле оварди иҷа? Кира? Хай, иҷо ҳама территорияи май. Иҷа ягон кас ҳақ надора омаданда. Бо мегири скори меёри. Ира тамоми одамову гову парандаву чарандаву ҳайвоно ҳама дама эътиқод кардагиям. Мегири нони мара нимта мекунӣ, дар кор нест охи. Чӣ дар кор ҳамин корро? Накунен ихе. Чӣ кардам атра? Чӣ кардам? Чӣ қад додвой дор? Додвой надорам, бо ду рӯза ки шаҳр рафтагӣ, бо скори мегирӣ меёрӣ ба мара. Наёри ҷа скори пукорӣ. Ҳами шав нимшав дар кор мешав, маём ку ҳамҷа да? Ай скори да тез медаву ман. О, скори вай дига кору бор катӣ. Ту чӣ мақсад? Чӣ қад додвой дорӣ? Патсенти мара чақабоӣ накунен. Патсенти ту дар хона се рӯз шуд тура суроғ кардестай. Дарахт овардӣ дар тори сари задӣ ӯ пои вай лангидестай. Се рӯз шуд тура кофтестай. Ғамеди ту беста на чорво мемона, на чарандаву на паранда. Барвақт намегиям, ре қандум баланд шиде, ма бурам бояд бинам. Сағира намедона чӣ кор кардан, ранги ҳайвон шуда катем ҳайвонош. Привет, дорогая моя. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Биё ку. Сози бобои Ҳайталӣ. Корон хубай. Созам нест ҷура. Камтар қабул. И дард шозиама? Иншолло нағз меша иҷа. Ҳоло ҳамаш нағз меша, я бор бине. Я бор бине. Ҳози, ҳози. Дер, дер хабар мегирӣ чӣ қадар. Охи кор бисёр, охи пода буромада. Не, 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 температура надорӣ. Созай. Созай. Иҷа зарар дидагӣ нест. Ами поча, дар кард, накард, дар кард, накард ина. И даст эмия гилай, и даст ем даст нима худиш гилай. Шомурод, и пом дар мекуна. Оеш? О. Оеш, ҳамун шамоли дарахт задагие. О. Ҳамин вазалина қатъи ҳамин мевазин. Мешакем гармакак нигоҳш мекунӣ, тамом. Э одамо бепо гаштаистиян, шумо оста-оста буроен, тамом. Шумо мара медонен охи. И скори чӣ омада буд ака? Э ояду меҳмон кори оҷил доштан хеса рафта. Бобои Ҳайталӣ, шумо медонед ки табиби шахсии шумо маем. Чӣ дар кори скори овардан дар инҷа? 15 сол шид дар инҷа баллони скори гузаштагӣ нестай. Ягон духтари территорияда гузаштагӣ нест. Ай гову молу хар ҳама дама эътиқод дорам. Гӯш кун Шомбур, вай дигар кори қатъи омад охи. Ту и пора чӣ хеле кири гай пора қато? И пора ҳоли ҳами мевазин мекунем. Хай худтон мара медонен. Ҳами соли 2019 шоҳид буден охи худтон. Ки ҳами пандемия омад, ҳами заҳбурай ҳами си гузашта натонист. Барои чӣ ки табиби нағз айда мехӯш. Як гов мурд ку охи. Ӯ гов ай заҳбир ӯ тараф буд. Ӯ гов айби худаш. Ай заҳбир ӯ тараф. И тараф ҳама соз. Барои ҳамун моро дар худ эътиқод дорем. Эътиқод кунед, наёрен дига ҳами скори пукори духта пухти одамои зудӣ наёрен. И абура бу кори хитак бу чӣ кор дори тамура бугу? Ҳами чизои мара клиентои мара чақа мешавад. Ира мепечонем. Ҳами гарм нигаҳ ки ира ҳами шамоли дарахт задагия нағз мешавад, ҳеҷ чиз надораи. Ма ҳоли ҳамун як дору об мевазем, як доруак менависам, тамом ҳам як дору қатл тавбат мекунам, тамом. Бароям кам-кам раҳ гаштан дар кора, тамом. Имзошам ҳаст. Устод хушрӯ санҷида охи? Эмин, устодат кист? Узри зиёд, албатта шумо. Ака гуфтам ки аз падар таги гапда намонам, лоиҳаи бисёр калон. Ассалом. Салом. Хуб, устод. Хуш омадед, устод. Эминҷон, ҳамин ки бекор шудем, дар роҳ як чойнӯшӣ мекунем. Хуб, хуб. Чӣ? Ассалом, бачаи зандор. Салом, бия. Вақтои охир касе ҳам кабинети ман мебиёд, ман ҳамон креслада мешинем. Одам бисёр мебиёд пеш ту чӣ? Ак хешта боро. Хушрӯ шида буд. Хушрӯ буда. Дар назари ман хеле хушрӯтар метавӣ. Кадом шамол овард? Шамолои ишқу муҳаббат. Кабинети ту гармай? Созай ку. Ту гарм намешавӣ? Вақти худ даромада омадӣ, сразу гарм шид. Тамоми вуҷудам гарм шид. Ростша бугӯ, чӣ қадр ёдам кардӣ? Ман ай савол ҷавоб наметиҳам. Гӯе, чӣ ба ҷавоб намедиҳӣ? Ама тара ёд кардам. Нашид ки омадӣ.